Ҳамада салом алейкум, бародаро, ҳамада салом алейкум. Созин хубен? Ҳама тинч? Хуш омадин, хуш омадин. Хирай? Да не может быть. Ҳама тинч? Не, наметавонад хира боша, бародаро. Ман худам ба дигар устройство тамошо дорам, наметавонад хира боша. Хирай? Айби интернетае мумкин. Интернети шумо. Не, хира будан наметавонад, бародаро. Барое ки ман худам дидестам ӯзи, мумкин интернети шумо камтар паст ҷо мумкин соз шавад. Хира будан невозможное. Хира буданаш. Ҳама каса хуш омаден. Ко качество соз. Качество соз кунем дар настройка. Не может быть, бародаро, ки качествоаш безе боша. Барои чӣ хотир? Вот ина барое ки бисёр нависондастиам. Ман худам ба дигар телефон тамошо дорам, вообще качествои безеб надорад. Вообще. Качество олия. Аям настройкаи болои шестерёнкаи болои чае ку телефон. Ҳамаҷо ҷиқин Full HD монем. iPhone 15 онаш хобара нахоб безе бигирад. Ҳозир ман ба дигар телефон тамошо дорам, пок гизам хеле мегӯй камераи живое қати рафтиста. Чёткая, 100%. Салом алейк. Салом алейкум, алейкум ассалом. Хуш омадӣ, брат. Бародари қандсози хубе? Апроса диди чӣ? Апроса диди чӣ? Бобои қанда интихоб кардӣ? Бобои қандам ҳастай ку. На 13% бобои қанд. Бобои қандай, бобои шакарай? Суфтамо чӣ? Суфтамо медонӣ суфтамо кӣ буд? Ман дар видеом дар бораи рамзия кардагӣ одаме ки дар бораи ман дани дода овозша ғавз кардаи ку дар болои экран нависондам ки суфтамо изона мекашӣ ку? Ҳамонро гуфтам. Ҳама хуб саломатиё наза брат. Шукрона худо брат, аз шумо пурсем. Ман соз. Ман рости гап на рэпер, на блогер. Ман ҳеҷ гап брат. Ман чӣ дар кормози эфирда ман хайрон. Те эфирда просто инам хеле суҳбат ҷиддӣ интересни бигзара. Чахчах кунӣ мухлисот қати агар на блогер бошӣ, на рэпер бошӣ, на ҳеҷ чӣ. Ты наметавонӣ ки бигӯӣ ман на блогерам, на рэперам. Барои чӣ? Барое ки бывших не бывает. Не, бывает, брат. В таких случаях бывает. Так, хайд иҷада основной ҳози гапи мо хайд дигар темаҳо ҳам мумкин гап занему, лекин основной ҳози уҷо омад дастаточно одам омадак. Ман як чӣ гуфтанем бародаро шумода именно тамошобинода ва ака Шаҳбозам мумкин гуфтанӣ бошад дар тамошобинои хичам. Ман чӣ гуфтанем? Бародаро вот аз душӣ бе ягон гапу бе ягон кинҷипинҷи открита мегумтон. Ман дар ҳамин муноқишае ки рафтеста буд, дар ҳамин кору кашаву чизое ки рафтестай, шумо маро мегӯед ки бародар ту видилят кардаси айбани умро, лекин ман чӣ мегӯм? Ман мегӯм ки тамошобинои ман видилят кардастам. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ҳамин вақта шумо бидуроед просто комментарияи Рамзияро бихонед, комментарияи Лангулиро бихонед, биёед комментариёи маро бихонед. Ман просто дар дастгирии шумо ду даст боло кардагим. Просто ман рекорд назадам, шумо рекорд задед. Ман фикр мекунам ки агар ихе поддержкаи шумо, ихе дастгирии шумо намебуд, агар ман рекорд зада наметавонистам. Так что ман аз шумо конкретно аз душински миннатдорам ва дастгириҳои шумо наоборот то чанде ки маро рӯҳбаланд мекунад, то чанде маро пеш заставид мекунад ё ин ки мотиватсия метаҳад ки ман пеш ҳаракат кардан бигирам, барои он хотире ки ман медонам ки смисл дора. Вот ҳамин коре ки ман кардастам смисл дора
коре ки ман кардастам як результат додестай ва ба як кас дар коре. Агар бесмисли набошад, ман ранги ӯ агар тамошобиноро ман тамошобино мекардам ку ман рамзияро охирон видео шудар омадам, ҳамаи комментариҳо отрицательно, ҳамаш погиза. Агар ӯ хеле мешуд, ман оқа беномус намешидам, мебуромаду мерафтам. Леки вот адуши просто ман даст боло кардагим, дастгириёт хонда, просто рекорда шумо задем. Мухлис ҳама вақт чиқа бигум дар чиро мотиватсияд мета ки хеле кайф мекунем. Не ба худо Акаш Шаҳбоз ҳамаи вақти ҳамин муноқиша ҳамин чизо дар кӯмайдан мара бештар гайрати мара имена ма тамошобини ма гайрат карда. Мега ки ҳала мекунанд, ба ҳала одам чимчхе мешавад ку, чимчхели не мара действительно ҳамин тамошобинам рӯ баладӣ кардааст ки ман чӣ накунам. Барои чӣ вақте ки нигоҳ кунӣ одами блогер, одами репер, одами ҳофиз ҳамин қанчаз дора. Мисол ошибкаи бисёр ҳофиз реперу дар чия аввал тамоми ҷонканиро мекунанд ки мухлис пайдо кунанд, баъди пайдо кардан боз сини мухлис каттагӣ мекунанд. И уже чӣ мешавад? Лицемерӣ мешавад, уже як паданардӣ мешавад ки уже типа ман гуфтагим ку дар ҳама вақт ки шумо бетамошобин ҳамин любой блогер, санъаткор касе ки бошад ва ҳеҷ кай абсолютно любойташ. Баъд камтар хичона мегирам, баъд чӣ мега? Бибуро давша бира қати ҳамуха пишти ҳамура мегири, буро давша. Не, ти гапа нагӯ. Ту бибуро тамошобин та ки имрӯз аз ту дил кандагиай, тамошобин та ки ти имрӯз вай карди ки умед жайта монда, доказат кунша ки бу обратно дилиш бигарда чӣ хеле ки зора мекардӣ. Ҳама варианти хуб. Мисол оли ҳамин популярниҳои мо фикр мекунанд ки чиқа бигум недоступни будан барои халқа и плюсай звездати жизнь меташон. Лекин ман фикр мекунам ба аудитория ихта доступни будан хубай. Барои ки бисёри гап эфири чизода қатишон чахчах кардан, любой вақт тра биёванд, любой савол, любой проблема ки ҳастай, чимай комментария ки 100 кас мехонаш, 100 видео да менависад, лучше як бор қатӣ худат обсуждат кунад, решааш кунад, ман фикр мекунам ки хубтаракай. Конечно, бачаи просто ҳамин хайна бестак мисоли эфир ма дар ёки телеграм ма бин ки ман мегӯм любой кас агар ҳатто хейтер боша, бубуроен, ман гап мезанам қатъиян мо мефаҳмонам, ҳамин куҷои ма кам мешавад. Ҳар рӯз наметавонам, ман кор мекунам, лекин вақт меёвӣ ку замина кишидан дар ко камтарак. Ин чизо ман бисёр мекардам брат. Ман мумкин соле ки ютуб дар будам ба фикрам то набуди истем. Ман 2012 сол ютуб канал доштам, қатъи халқ мухлис савол ҷавоб мекардам, мебинам хеле темаҳо доштам. Постоянно доступни будам. ҳамуае ки нами ҳози ку, нами ҳози мисол любой даже агар касия кам кунӣ, мебурад мухлисат мега ки гӯш кӯ Акай Шаҳбоза нарасидин ки кунтона шапка мекунем дар сартон. Ай чӣ хотир? Ҳеҷ кас фаромӯш намекунад брат, ягон чи дар назди халқ фаромӯш намешавад, медонӣ? Ман намегӯм ки ман касияк надорам, но ман любой касияк ба кала гирифтам. Чизе ки кардам братан, ҳол кардам. Мисоли гап XBet реклама кардам, ҳол кардам. Ваъдаи холӣ бисёр медодам ки ин рӯз реп мебурад, намебуромад. Бисёр чи ошибкае ки ман кардам, ба кала гирифтам брат. Ягон ча накардам. Гап дар намия ҳози просто ин одамо дар ягон кор бой метаҳанд ку ба ман буранд чӣ меган? Ҳамин кадом банда бехатоай, ҳама хато. Ман тарафдорам, ҳама хато дорад, ҳама банда гуноҳ мекунад. Хатор не ки гап дар чие? Бояд ту отличаться кунӣ дар оне ки ту ба кала бигирӣ, иқрор шавӣ. Вот мебурой, мисол ман қиморро ки реклама кардам, ту як кор дига мебурой мегӯй, ман кардам, ба кала мегирем. Будьте добрӣ, шумоам бубуроен бигӯен ки мо тухмат кардем. Ман аудиториям мегуфтам ки бародаро, ҳамин чизе ки ман реклама кардам, ай ислом ҳаромай, леки бо пасути бигирӣ, агар мега бридан хоҳӣ, ай казино худ, казино тасос ки бибарӣ, што бифарад, ай ҳамин қиморхона бридан, қиморхона бисоз. Гаша ман дарек гуфтагӣ будам, леки мегуфтам ки мадаи шумо тоқа регистратсия дар кунӣ, обязательно шумо сумпорт. Мардума нақла мегуфтам, нақла дастгирӣ мекард. Ҳамин ҳози Акай Шаҳбоз як бор ради интерес просто вақте ки ҳамин видеои ман мебурад, просто ман намефаҳмам ки ҳам одам сиди ман гап мезанам, ҳаминра чӣ хеле аҳамият наметиҳам. Видеое ки ман мебурам, дар ҳамҷа реклама мондагим. Просто баъде ки ман реклама мондагим, мегӯм ссилка дар комментария, як бор комментария будро чӣ ссилкае? Ягон бор надидам брат.
ما همه وقت نمیمونم یادم میدونی رید که میمونم بسیار удалить میکنم با امی میمونم که یگون سال پس удалить میکنم که یک سلوچ و پرایوت هم کنم که وقتی که پرایوت کنم هم هوایی میمونم بسیار در کامنتاری مثلا که تلگرام ما просто هوایی میمونم برای نظارت میکنن کو تیپ هموندم Expedia фейл дора ки аҳамият намета. Ай ман Instagramда реклама харидам 50,000 рублем додам. Гуфтан я мо гуфтам хорошо. Гуфтан мо худмо рекламаш тайёр мекунем, роил мекунем бо мо. Гуфтам хорошо. Я мо гузашт бо 50,000 дигарам роил кардам. Гуфтам ох мара надоден реклама. Ки фарқи чи диққати мо кор кести. Баъд ман чира хит кардам ки вода главни ай уе ки ман рекламашро мекунам. Вода главнитар ия ки ҳами популярность одамои интернет дига ширкатора реклама накунад. И важнитара чем айвора реклама кардан. просто гап мезани шарт нест одами ту бирад ауҷа бозӣ кунам. Ма даже гап назадам дар Instagram. Просто ма қатъиман контракт кардам ки ту ами як моҳе ки мо расум метем то Expedia реклама кунем мисол формула дига ширкатон гуфтам хорошо. Просто ҷора бронировать кардам всё мара 50,000 ҳар моҳ медоданд ки барои ки дигарро реклама накунам. Чун ягон бор мара ролик надодиям ки ман реклама кунам. охирон ролики маро тамошо кардӣ дар бораи Рамзия? Ман ҳама видеота тамошо мекунам брат. Инам охирон агар тамошо кардагӣ бошӣ ма даже инам хеле просто нагуфтамша просто нидаи таваббуд гуфтагиш нестам даже ссилкаам нестай. Лекин вай рафтесай просто як чизе ҳасте ки ҳами халқ худаш мефаҳмад тамошобинам мефаҳмад ва як ҳамирам бин ки мисол мо бакала мегирем лекин шумо бубуроен мо мужик шем биган ки ҳо ина хеле гардан ғавз мекунӣ ку хеле мекунад ку ранги усмон мега ҳу оқсили беақл ҳу бугу оқсили беақл хе бугу ки ма Эсем Шарипова тӯҳмат кардам паланга ма тӯҳмат кардам бугу хеле бугу ман мужикам ҳо тӯҳмат кардам чӣ мегӯӣ ихе бугу майли охи баъд ҳамин брава. ҳо Кстати, тра дина гуфтагӣ буд, дина буд паред дар эфир гуфтагӣ буд ки фикр метавонӣ 2000 одам ҷамъ кунӣ дар эфир 2000 гузашт кстати. охи ма медонӣ ма баъди ҳамин гапа гуфтанаш чӣ ба ёди ман зад. Ма эфир кардагӣ нестам редка дар YouTube эфир мекунам лекин ма як чи да ёдам зад ки ма видеома как эфир рӯй метам ку. Видеои аз соата кардагӣ ма дар время просмотр 3700 одам одно время тамошо кардастам. Ма пони чӯ чапа кардам. Шорух проект ҷадид лата сабтка ягон чӣ биёр ки була пони орех 1000 нафар плюс ҳол 2000 нафар не ки охи гап дар ин нест бародаро мисол просто ман намебинам ки чӣ фарқ мекунад ки каче созура чӣ кард ман намедонам ки чӣ фарқ мекунад ки беҳа 100,000 брат. ҳо вай муҳим дар инҷа количество нест муҳим качество. бародарои азиз лайка фаромӯш накунед 2100 нафарем не ки мо айса як даже 50% амира лайк надорем. Лайк мондан бесумай. Медонӣ ман ай чӣ хотир амира ака шабо заметид кардагим ман мисол намегум ку ма тамошобини ма фуромӯш мекунам просто яхе тамошо мекунад кайф мекунад дар телеграмам рӯй мекунанд мега ина братан тамошо кардем видео тенҷ мегӯяд скриншот давид на лайк мондагӣ нест барои фуромӯш мекунам. саломатиё хуб дига брат. шукри худо брат чӣ кору бородаӣ? ин ҳамин кору бор брат ҷон худо гуфта гаштем тра тамошо кесем. вай барои лангарӣ гуфте барои рангулӣ гуфтесем бародаро любой кас бидроен дар каналошон дар ягон ҷошунай партоен эфира бидроян менем ҳози ссилка приглашениеро метавонем шумо бидроян кстати ман ссилка приглашение метавонам дар комментарий ҳамон роӣ кунедшу не ман мебурам бидроян пожалуйста ман мебурам охи биан ҳобгам биан инҷа бинависан ҳобгам ягон гап нест лекин охи намедроян не бача не киё чанд бошид файрӯзшон кести ма да ҳамаи видеом гуфтесам бироен да ҳамаи видеом гуфтесам бироен о нав дина киш омад ки буда дина қатима гап задагӣ вай гуфт ки ма мегум шон қат дефир бироян то связ да бироен агар связа набиромадан гуфт ма худам видео мекунам чӣ гуфт дига ҳеҷ маълум нест. бародар ҳамадонӣ худам хондестам смс-тона саломат бошем бародарои ғарибам. ака ба худо дига ҳози замонаи шидагие ки аввал мо гап хеле кам буда ютуб да ихтири гап чап мебуромадӣ дар бораи ғариборе мехондӣ ки салом алейкум ба мардуми ғариб мегуфтӣ.
ҳози ҳамин гапа гуфтан хеле прикол ништа ага ина мисол бигулаи фамедрои ғарибова пеш меган ҳамин прикол шта ага респект ғарибо ужра тамоми одам мега як номаълума ки барои просмотра барои лайк комментария меган дигар ҳамин гапа гуфтан дар хеле дил хеле чун хеле мешада рост гуфтӣ неки пахдо рост гуфтӣ ҳами хеле кардагиан ки ҳами медонӣ аз хотири дуруягӣ аз хотири дуруябозӣ кардан аз хотири дурӯғ гуфтан маънои суханонро ку аз байн бурдестан суханро беқадр кардестан ба бисёр гап чапое доштем ки пеш дар эфиро мегуфтам ҳози ман ба худо тамошо мекунам изо мекашам гапа бугум ба хотире ки ҳамира мо истина мегуфтем вақте ки мардуми ғариб мегуфтем ягон чақчақ мекунем ба худо қасам ҳами ғариб мегуфтем уже дар пеши як сағираи меҳнатӣ дар дасти бели кедман дар дурни страйка ях кардагин хеле ҳавли даҳан ка дистоша гарм кардагӣ пеши руд меомад ҳози ғарибо ба пеш меган дар фикрат лайк меояд сум меояд комментария меояд поделиться меояд братан роста як вақт чӣ хеле ки як вақт буд брат мегуфтам мисол брат мисол брат ака кира мега одами наздикта ҷурайи наздикта лекин ҳози ҳами қатъи одам ҷанг кардестай братан гӯш ки иси челес тамеш кардам мега ҳами калимаи брата беқадр кардан ҷазир кардан рафтан анака ҳози ман барои чӣ инора иминанем хеле мулои шайтонора ман мегӯям ки ё гумроҳ кунандам барои чӣ хотире ки ино сабаб шудестанд ки ҳамин суханҳои аллоҳа ҷазир кардесиян беқадр кардесиян яъне ки ту нигоҳ дар ҷо тасаввур карда метавонӣ ки ассалому алайкум бига ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бига баъдаш дашном кунад дар куҷо туғури мегира ҳами дута чиз дар як ҷумла чӣ хел метавона якҷо бошад противоречит мекунад набояд боша ҳарома қатъи ҳалол куш бояд накунӣ ё ки ҳарома бикун ё ки ҳалола бикун накун қардаша куш мебурояд ба суханҳои аллоҳ гапа сар мекунад баъд дар охир мегӯяд ки ман чиз мебурам дарутон мемезам охи ҳар ди дар як видео вообще туғури намегирад як дидам сураи бақара буд ба фикрам кадом ояташ имина барои ҳамин одамое ки айби дигарро мегӯянд ку нашуд ҳамин буда амра гуфтам мегирам аёдам баромад ки шуда сахнанич кардам намедонам кадом ояташ буд лекин ҳамин сураи бақарада буд и ҳарома охи и ҳарома дар ҳама ҷо бародарҷон ича шумо пайваст шида наметавонем ба фикрам ича агар ина лангариро бигирен ё ки рамазонро бигирен агар ки пайваст шиданӣ бошам ман мебурам во метавонам ҷои ман дар пайваст шавам ва суҳбат қизиқтар бравад бубурой агар любое кас бубурой агар бигӯям мо гап мезанем бигӯянд гапзан бихоҳанд мо мебуроем гап мезанем фарқ надорад акай Шаҳбоз просто барои чақчақ кардана қатъи шумо ба ман медонам ки аудиторияи ман аудиторияи акай Шаҳбоз қатъи ситорашон мувофиқ мегирад маниро хит кардагиам не хай ки ҳамон любой одаме ки хиди ситораот мувофиқ бигирад братан аудитория туғри мегирад аудитория вақте ки одама ҳурмат кунад братан мисол ман чӣ хел будам аудиторияи ман ҳамин хеле буд ки любой нахе саги кучара ман мегуфтам ҳамин шогирди ман қатъи ман ҳамон пацана просмотрош мехест дастгириш зуд мешид дар mtg-ам дар ютубам дар любой ҷо чӣ репе ки мехонд а не ки баъд ҳамаш за чифирбак ридан мақсад нашоти шогирд на ҳама метавонад брат и кора ман худам як примери оддӣ мегӯм та дар ҳамин ҷодаи блогерӣ ман просто аяқиб гап намезанам номошона намегӯм боз ям одамо ҳастанд дар ин ютуб ҳастанд гаштестиям ин хеле ката хеле ку медонӣ ба номи худо ҳамомада наменависанд ки устод не Муҳаммад Шарипов Эсим Шарипов чӣ хели наменависанд ки ман ваёра дар ҳамин ҷодаи блогерӣ хеле тайтайпупу кардагӣ просто ман намефаҳмам хеле одаморо аҳамиятам наметам ба ҳамин хотир хай ту бо хуб ки просто намепурсанд ки чӣ хеле Эсим Шарипов братан бо ранги шогирдои ман гапит кунанд ғайри пасинаҷи ишаку уже сахти бадай бо барои просмотр шида против худа видео кунанд чи иш уже жёстки бад мешавад лекин ман фикр мекунам ай хотири метарсанд охи намедонам уже безеб мешавад агаре хеле кунанд як нақл ҳаста акай Шаҳбоз мега ки муҳим смысл шайдаст смыслша мегӯм мега ки як устод будай короче як устод як шогирд доштай фаҳмидӣ як шогирд доштай ҳамин боевое искусство заниматься медодай шогирдша мегӯм ссылкаро закрепить кунам ай комментарий успеъ намекунам бародаро гап нест вақто баъд
ссылкаи Telegram закрепить кардам. Касе ки мехоҳад қатъи алоқа бирояд ҳамҷо Telegram наметонем. Баъд шогирдча короче якай шабоз шогирдча гарини зур кардагиада ҳами хеле вообще опасный смертельный кардагия тайёр кардагияша. Тайлунг. Тайлунгш кардагия. Короче хай мусафед худаш уже устод пир шидагия. Ба шогирдаш ҳамаро мезанад дар минтақа. Погиза гап ба подшоҳ мераса. Чӣ хеле бир рингода мебуровардан, даъват мекардан, миёра ҳамаро мезанад. Баъд подшоҳ мегӯяд ки ин падка одам қатъи ки ҷанг дозем, вообще неинтересно шид, ҳамаро уже задестае мегӯяд. Баъд кадом мегӯяд ки ира мега зуруш фақат да устодаш метавона нарасад. Аки нигоҳ кунед уже кор чӣ хеле хуёвӣ мешавад. Баъд мехезад, баъд ки подшоҳ мегӯяд ки не находа ки баъд устодашро даст вардора мегӯяд, мумкин намешавад. Мегӯяд не бигин ша уже ҳавобаланд шидагия, ранги рамзия мешавад, фаҳмидӣ? Чӣ хеле мегӯяд ис биёе чойи маро мегӯяд адриш дила мегӯяд маро вай кунем. Ранги ҳам мешавад короче. Чойи мара ҳеч нест ки нишон муто. Баъд короче говоря, устодша даъват мекунад. Устодаш хай меояд, шогирда мегӯяд мезани қатъи устодот, мехезад мегӯяд ҳо, ҳамин рамзия тайёр да, мегӯяд ҳо. Баъд ҳамин мебурояд рингдам хеле байни чида ҳамин тамошо дорад чида ки ҳамин меҷм ба шогирдаш да як хит мезанаш, тинкш мекунад шогирдша. Баъд мехезад мегӯяд ки қатъи устодаш разбор мекунад, мегӯяд ки ту мара мегӯяд ёд надода будаӣ ин қадар сол, мегӯяд ту мара дурӯғ ин приёме ки ту мара задӣ, мегӯяд чӣ ба мара ёд наdoдаӣ? Баъд устод мехезад ҳамин шам таяр шона мекунад ӯ мегӯяд ки ин приём барои ин ҳамин рӯз буд. Намегӯяд ки зиёрат кунед. Мегӯяд ин приём барои ин ҳамин рӯз буд мегӯяд. Барои ҳамун ин хел шогирдҳо ҳам ҳастанд. Медонам брат, мо бисёр шаташа хӯрдаем. Ҷамшеди Ҳалим ҳамин ақла мумкин бозӣ карда бошад. Эсем Шарипов гапзаниёт мегӯяд мардак нестӣ. Гап нест, мардаки мо дар байни ҳамин 2483 одам аки мардаки моро нафаҳмид, мардак хиёл кардан аки ту дигар хеле хиёл карда фикри ту чӣ буряд? Не мана медонӣ дар чӣ кайф мекунам. Нигоҳ ки 2448 кас тамошо дорад, як кас биромада бисёртар бироенохи бисёртар ҳамин одамое ки масалан хейтит мекунем, ман мефурам. Биёен як гап хейти обоснованӣ кунем, хейти обоснованӣ. Ман метавонам ки ҳамин даже тамошобини оддира хейти обоснованӣ кунем, ман қайтон инҷа прямо ба эфир да баҳс мебурам. Агар обоснованӣ боша. Ин хеле ҳавои не ки Эсем Шарипов вайт мисол борикай ғавсай дарозай калтай каҷалай хеле не обоснований хейт. Аки мегӯям брат, ба худо Рамазон як чизе ки аки нигоҳ куда брат, ами ба худо қасам ку парои ака астағфирулло братан даже кун ами мегуфтам хеле худам да мегӯ ки чӣ ба ман ҳамин ҳаҷравӣ ма гуфтам вообще мардум да. Прикинь, просто шиштаки мегӯяд ту читари ҳоҷӣ кепка мемонӣ. Неки темара ҳоҷи ту интересни худат бировардӣ, ба хотири худ бировардӣ, ҳамира гап мезанем. Ҳамин саволе ки худат додӣ ҳоҷи ҳамиҷа, ҳамира барои чӣ гуфтӣ ҳамира? Вот интересно. Охи ман ба худо қасам мара чӣ хел бигӯям Қорисало дар YouTube уже видео партов ки мо тара Файрод дорем. Уже чӣ хел бигӯям ҳама в курсе буд ки мара Файрод кеста. Бози видео на партови мардуми мо чӣ хеле мегӯяд ки таби ай ҳаҷ рӯ гардон кофира ин ҳамин ҳазор гапи дигар мекунад. Хорошо публично гуфтам мерем. Хай ман доромадам ки уже камера встречат мекардам. Чӣ хел мо мардакам мегӯям не мара сиёнка накун. Ана акай ус омадам ба худо қасам сарам ба бало мон. Ту чӣ хеле ҳоҷи кепка мемонӣ, ту чӣ тари ҳоҷи музика ози ами якон ҷое ҳаст ки ғайри ами Макка, Мадина ин ами се ҷоро ҳисоб накунем. Ҳаст ҷое ки музика нашнавӣ. Музика мешнавӣ, любой ҷода. Чӣ хел ман гӯш мекунам музикаҳо сарфуиз. Нами як гап да зоёд меравад. Не як гапа мехапам ки бин ки хар рафт хона Макка ва Мадина омад ҳамун хари қадима не ки логично фикр кунам, баъд ҳамун хар рафта хужи харе ки худованд хара лоиқ донист, не ҳамунҷа набурд. Бале. Лекин
фикр намекунӣ, ки ҳамаи то, что ки ба камераба чӣ кардан, ҳамаи изначально вот как пиар буд хичонда, именно одамое, ки мисол мебаранд. Кори хичонда как пиар буд, фикр намекунӣ? این مسئله هیچ مثلا من بعضی مسائل هست که چخیلی که خودت گفتی کو گپ نمیزنم مثال اینم حوز میگن که تمای کلیه توجیه چی با گپ نمیزنیم هر میگن که سوم که جوشی تیپا سوم کی خورد تا برای همین جاگون چی گپ زد ترام مو زبور کردی ما از برای خدا زبور کردم اون پاتسان خوبیش ما در رسیدگی بود کلیه تاجیک براتان فهمیدی ما همونجا پروست زبور کردم چی کارته را که در ویدیو هم بود دیدم ما همون را کپی کردم موندم همون کارته ای خدمت آنا وقتی که اومد که میگن تی اگون چی نمیگوی برات دا این وقت نگاه کده امی زحمتی که مادر ماده کردم مثالی گپ خواب نکرد نخورد مرا خوراند خواب نکرد مرا خوراند نپوشید مرا پوشاند نه او یک کرتای گفتی گپا ولیو رو پنبخت برآمد و گفت به بچه ما کستونی مکتبی بخره نپوشید و پوشاند لبوی کورا برای فرزند میکنم مادر ما ягон хизмат ягон ҳоли барнагардондагим ки боз ҳамин темада гап занам жӯ аққорачапак мешавсим меомад ча дар хонавода дар зану кӯдаку таққорат мекунам ба худои мардо ба ҳамин хотир ман лучи замок задам ман ҳамин темада ҳафтпушташонда кордор нестам ҳамин сума касе дод худо хайриш қабул шавад касе хурд худо бизанаш тамом дигаршда ҳеҷ кор надорам баъд ҳаёта ман худам касияк бисёр дорам вақте ки одам худаш касияк кардаги бояд як кас аз язик нақапа вақте ки ту худат медонӣ ки агар пайда вақте ки за сабои чувстват мекунӣ вақте ки худат дар ягон кор виновати худат виноват медонӣ бояд ки худат тоза бошӣ ман прошлии худам ман медонам ки ман як галат нест бале и тема барои ман якаш абоз ту чахчах ки братан вот ту дар худат уверенӣ ки ягон карро бор ошибка накардаи ман уверенам ки ошибка карда ман ошибка хеле мекунам акаш абоз мекунам ошибка дорам ягон бандаи беошибка нестай фақат фарқияти ман аз он да чие ки ман ба кала мегирам ва ман ҳаминро гуфтаистам шумо ки ба кала бигирин гап дар намиҷай всё ман ягон фариштаё ки ягон чи нестам ки беошибка бошам ҳатто что дар бораи бародаро ҳозир ман смсҳоро хондаистам ҳаматонро ҷавоб метиҳам агар омадан бигӯен дар баби мекунем смсҳои шуморо хондаистам бародаро бе ягон чи шуморо ман игнор накардаистам ман дидаистам ҷавоб метиҳам бародарое ки нарисондем ки як савол тиҳам ҷавоб тиҳ хеле саволоро не ҳамин ки прямо бинависенша ҷавоб метиҳем ана чиро гуфтам нашоди гуфтӣ ки мисол ҳаҷ рафтан нигоҳ ки акаш абоз як ҳолати оддӣ мегирем мисол дута одамай мисол ина ту ина рамзия ту репер будӣ рамзия репер буд ту ҳаҷ рафтӣ омадӣ бо кепка мондагӣ бо дар ютуби бо ягон кори дигар лекин рамзия нарафтай вай ай ту да кори бадтарину пасттарина кардаистай ки халқа гумроҳ карда бурдаистай ба як кепка монданити ягон фарқ надорад ака бе як чӣ мегем ба гуфти ё бояд ту ҳаҷ мерафтӣ меомадӣ кепка намемондӣ ё ки биглайф намерафтӣ ака дар инҷа рамазона хича рамзияра хича мемонем ҳамун одам кори кардаистай ку ман гарантия метавам ба худо ба аллоҳ қасам ман дар кор шава дар казат мекунам дар гап ҷавоб мегӯм кори кардаистай ки аюда биголаевда бишина хубай чӣ ӯ ҳақ надорад ки тра бихеза бояд ки ту ҳаҷ рафтӣ ҳаҷ рафтан ин кори тай интихоби тай барои худ кардагӣ агар ягон кори ту леви боша ягон касияк дошта бошӣ ту дар назди ӯ зоти пок дар назди аллоҳ ту ҷавоб мегӯӣ на ки пеши ким кадом рамзия памзияда не ин хеле мисол мардуми мо медонӣ чӣ хиёл ҳамин одам ҳаҷ барава ку ин мардуми мо якумш ки ҳоҷӣ касера мегӯянд ки ҳаҷи фарзӣ мерава ҳаҷи умра мебарад мо дар ҳамин хеле ки ҳаҷи умра мебарад ҳоҷӣ мегӯянд ҳамин ҳаҷ барад ши тамом мисол нигоҳ ки брат ин мардум мегӯяд ки ту ҳоҷӣ шидӣ ку ба мнения иё когда ту ҳунар дорӣ ту аудитория дорӣ ту дори халқе ки тра мисол сураи ояти сураи бақара ояти 275 ё 257 дай ба фикрам ки ҳатто мегӯяд ки ту суме ки ҳаром ба даст овардагӣ нигоҳ кун мегӯяд ту ҳатто суми ҳаром ба даст овардагӣ ту агар хато накунам оятода хато кунем ислоҳ кунем бародаро мегӯяд ки ту метавонӣ ки дар раҳи баъди тавба кардан дар раҳи ҳалол истифодаш барӣ дар раҳи ҳалол истифодаш бурдӣ ҳамун ҳалол мегӯяд смисли ҳамин оят ҳамин аст ака нигоҳ кун бародар ки мо аввал конкурс қимор реклама мекунем xbet ҳамун аудиторияи ман ҳамун аудитория ҳай
ҳастан қатъин. Ман просто қатъиён дар дигар ҷо гап мезанам бе реклама қиморро бе ҳичи куҷо шаромад. Ба мнение баъзе одамо ту ҳоҷӣ шидӣ бояд намехи кубра ҷои намоза парк оид. Соати 1 шам медурам мегам мебурӣ барои намоз бихонӣ. Соати 10 саҳар дар эфир мебинам мегам мебурӣ намоз бихонӣ. О ту мара бо вақти кадом намоза? Ба Ино мнение одамо ку хеле хиёл мекунанд ту ҳоҷӣ шидӣ бояд ҳамин ҷои намоза дуо кунӣ кӯи шайтон ҳуй шавад сум барезад. Ту ягон кор накунӣ. ё худнамоӣ, ё худнишонтия, ҳам хеле одамон маро ҳам хеле савол бутан. Ё худнамоӣ, худнишонтия. И вообще ту намоз ака шабоз, ту намозта мехонӣ, ту рӯза мегирӣ, ту кор намекунӣ. Медонӣ ки ҳамира ки ман вообще ответи туда нестам. Агар ки ту ҳамин ягон кас як мекунӣ, ягон гуноҳ мекунӣ, ман намегум ҷавоб айтани ту. Ягон хел. Одаме ки братан тура публично вақте ки ай ҳамана кори хуби чия Аллоҳ ҳидоятат кунад мегӯ мерай. Одаме ки тура мисоли гап ина ҳоз як бародар мебурад мара дар комментария ту як худозадаи ту ҳайфи номи ҳоҷагӣ шай, ту итари шай, ту утари шай. Ман фикр намекунам ки ҳамо дилеш ба ман месӯзад ҳамчун бародари муъмин мара ғамхорӣ карда. Салам нигоҳ ки дорш вақте ки мурд эмон наёвард, ӯро мусулмон карда натонист. Ё ки ҳазрати Лут занаш беимон гузашт, зани хича эмондор мусулмон карда натонист. Ё ки ҳазрати Нӯҳ фарзанди хича натонист ки мусулмон кунад. Ҳар як паёмбарро бин ки чӣ қадар одамои наздики худшона натонистанд ки ба ислом, ба мусулмонӣ даъват кунанд. Это означает, что ки паёмбар ки натонист, банда наметавонад. Ҳидоят дасти банда данест. Дар Қуръон чӣ мега? Аллоҳ таоло мега ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам мега ки пророк мега ай ту тоқа расондан ай, ту тоқа бирасон мега ҳидоят дасти мо. Поэтому ку ман фикр мекунам ки ин одамо мегӯянд то ту як бор гуфтӣ гузаштӣ аз барои Аллоҳ кардӣ қабул бародар, не ки димора шар нест ку публично як каса шарманда кардан ман хиёл мекунам. Аммо ҳамтари саволҳои тура метавонад кепка мондиву дигараш ман мефурам. Аммо бия ман ягон хикада мада пиради сават ки мара бу. Мана буган чӣ ба чор немси буган шапка мемонам. Не, ин гапа Рамазон нагу, просто эфир даштагӣ мега ки бадбахт ту ҳоҷӣ шидӣ чӣ ба кепка мемонӣ? Ё тани Парвардигор. Ҳа бача дар гирди Маккая, дар гирди Каъбая одамо кепка қатъиян ҳуи олимо ҳеҷ намегӯянд. Нахӯ ту мара претензия кунӣ ки ту кепка монда. Мара ту либоси сиёҳ пӯшӣ намегӯянд ки ту чӣ ба либоси сиёҳ мепӯшӣ? Ё тани Парвардигор. Чӣ қабилаед шумо? Ё ай қавми ҳамон киянд? Ё ягон як гапҳои беасос як одама ягон хел бояд нахе дахолат кунӣ, бояд хир кунӣ, бояд як чӣ кунӣ. Ягон вай надорад. Ин гапҳо беасосанд. Ҳам хеле гапҳо буданд дар эфир. Аю солое ки дар ҳамин дурунем ман хиёл мекунам гапи Бале. И ҳам агар як гапҳои дурӯғ ман дар ин эфир открито мегӯм, ҳамин кепка фарқ надорад. Пок боша, ба таҳорат боша, ягон расму русум, ягон эмблема, ягон чизои мамнӯъ доштагӣ набоша, ягон тексти надписи ки дар ислом ҷоиз нестае, мисол противоречит мекунад набоша. Агар бубуро намоз бихон ба ҳам. Ягон чӣ надорад, ягон проблема нестае. оятҳо баъзе ҳадисҳо ҳастанд ки ҳозир мегӯиш, мисол ман намедонам точно достоверно мисол кадом ҳадисае, кадом ҷилдае, ай Саҳиҳ Албухорӣ под кадом номерае намедонам. Иззаи таваббат хеле метавонам наздик биқапам намегӯм. Агани ҳар як ҳадисое ҳаст ки одамо гуфти гапҳо мардум пиён намоз хонда зад паёмбар ки моненш бихона главни намоз бихонад, намоз ба худаш мекашад шами одама. Не хеле сучиё буд. А не ки мардуми мо хеле чиқа бикунам. Любой раҳида ки рафтаестай нами агар ки 1000 одам намоҷа 2200 кас дар комментария мисол 2000 бинависа ки бикушед филтр давша, бикушед филтр давша, мекушиш.
натуре мегӯ ки 10,000 одам против. Не ки агар ҳамин одам бигӯяд ки хай мешава ждат ки мея, ҳамин ждат ки меоянд мегӯям, аммо ждат ки мешава ягон чи дальше мотиватсия мета. А ин мардуми мо ку нами любой соат медорам мегӯям мебари намоз бихони. Баъд те ягон намози нав худат бурборда охи. ягон ракат дига бувай чиқа. Короче, Touch City омадем мегӯй ки омадагия бинависем бародаро. Агар Лангулию Рамзи ягон тайгаш бар омадагӣ боша, добавит мекунем. Гап неста, ягон ҷо проблемаш неста. Идибек, ман Идибек қати гап надорум бародаро. Идибек чӣ кор мекунад? Ман Идибек қати бояд дар бораи чӣ гап занам? Идибек фақат гуфтагӣ буд ки агар 10,000 гирифтим, мо эфирмо 3,000 хестак. Ма даст мевардорум. Мо жда дорем ки я видео кунад даст вардораву. Гуфтагӣ буд ки ман мегӯмшона қати дар связ бурам. Агар связ ки набаромадам гуфта буд, ман мехезам видео мекунам. Қати ман связ набаромадам, ба мувофиқи гапи Идибек бояд ки ӯ видео кунад, ҳам даст вардора, ҳам видео кунад бояд. Мо ждат мекунем. Хайр, ӯ гуфтагӣ буд ки ман человек гапа гуфтам, словоям, слово кардам, Идибек мекунем. зура сагараи масъалашда. Мебинем. Идибек натури человек слово. Хай мебинем финоли. Бояд мувофиқи гапҳои гуфтагиш видео кунам. Гар Исем Шариф мата даст вардоштум ки дар кор будаем, гуфтагӣ буд ки масъала ман мебинем эфирта. Гуфт маем ки дар эфир ту гуфт 2000 одам омадагия. Не ки дар ҷо 3000 шуд. Инча ҳама ҳамун 3000 рехта, барои ки ман на мухлис дорум ози, на аудитория дорум, канали ман 3 моҳ шуд ховай братан. Охе вақте ки дар канал пайваст меша, именно тамошобинои ҳамин канал мебинад. Ин ранги Инстаграм неста ки ҳам уҷа бурай, ҳам иҷа. Значит тока я тараф, Иҷа я тарафа ё. Инстаграмда ҳам аю тараф нишон метаҳам, ҳам дар ин тараф, иҷа я тараф нишон метаҳам. Так, короче, омадем мегӯем бародаро, ки омадагия? Бигӯ мисол ман акайшон мебуроя, тамошо мекунад, бидуроем, да пайваст мекунем, гап мезанем. Ки омадагия? Биё ман буромадам, короче, ту добавит ка. Хоб бубуро вай мекунем. Худова нигоҳбон. Гап неста, акай Шаҳбоз, хуш омадӣ як бори дигар. Добре. Хоб. Так, кани кира гуфтем добавит кунем? Биё ман ссилкаи приглашениеро мемонам. Ссилкаи приглашениеро мемонам, бидуроянд. Омадагӣ боша, бидуроянд. Фақат бародаро, именно мо ссилкаи приглашениеро барои чӣ мемонем? Шумо худтон медонед ку. Барои ҳам хотир омадагӣ боша, агар Рамзия шай, Лангули шай, кадомеш ки боша. Ана омадагӣ боша, бигӯшон. Ҳозир ман ссилкаро рӯй мекунам. Так. Так, нигоҳ кунед. Инамҷа эфирро нигоҳ доред? Нигоҳ кун, ҳозир ман мебуроям. Ин ссилка нишон ҳозир ку. Короче, дар комментария мемонам, дар комментария таг да. Фақат дар эфир мешавад. Короче, ссилка намебурад. Нигоҳ кунед. Буромад? Буромад ай ссилка. Ссилка буромад, ай раст ки намебуромад, добавит кашида наметавонисти. Ин бародар ки боша ин? Ва алайкум ассалом. Сӯзи Тинҷи ака, саломатиёт хубай? Шукронаи Худо. Боракалло, ака вақто рӯз чига беҳтарин кора кади бахшиш ки ҷамо мисол даромадем байни бачода. Гарини вақто ака нағзат мебинем, иншоалло слизит мекунем. Ана баъд кай гапат надорум акаҷон. Алло ҳифзат кунад, зинда бошӣ. Худо нигаҳбонат, иншоалло қатитем. Саломат бошӣ. Ссилкара ами байн гирифти рӯй кадаги ма қайдар омадӣ? Ан қайдар омад. Значит кор мекардаи. Бидуроем бародаро, агар боша бугеншона бидуроем. Ана во дар чеҳраи мусулмон фан ка фреб ка гаштестан ака, иншоалло рӯзи ҷазо во ҳамаш ҷавоб мегӯям биизниллоҳ. Алло ҳифзат кунад ака, худо нигаҳбонат. Ғам намекунед. Саломат бошӣ бародар. Миёдор.
мебурам та бародар дар эфир пайваст шудагӣ овози болгаркай чие? бихе накунед. Пайваст шудин, следит кунед. محمد سلام علیکم اکا. ва алайкум ассалом бародар. Якин خوبه نکنین اکا. سلامتون خوب مونده کور اکا. Шукрона, алло. Шумо хуб? الحمدلله اکا. نو باور که اکا مرام خیر و سیز مقصد سایت یوتیوب دارم مثل مرام مثل منتظم تیجی مثل سایت یوتیوبی دارم. هر بگه که میدرم امی یوتیوب میدرم باور میکنی اکا میگم که اگم کینو بپارتم کینو سیام که کداگ میگم بپارتم هر بگه ویدیو امورا میبینم میدونم چیکار کنم اکا. خب میگم парту хи. بپارتم Мегӯи хиёл ناخه мекунӣ ӯ тараф меравад просмотрон? موقع میگم که نو بپرتم نه اکا ما راستی ما خدم که 9 سال که فرزند که نداشتم مثال یک فیلم بروارگیم 9 سال بی فرزندی اکا مهنت کردمش خیر راستی مثال ай چی کردمش навози як имконияти на дар прямой эфир мақсад дорим аз одам тамошо дора номи ҳамун видеота бугӯ мақсад ба партоша одамо ба поиск меёванд 9 سال бе фарзандӣ акун ҳоли напартофтам насиб худо хоҳа мисол ҳамун рӯзи номи видеота чӣ мемонӣ? Номи ҳам 9 соли бе фарзандӣ тамом бародаро чанд рӯз пас буковам поискда? рӯзи шашумда мебуроя иншалло тамоми на рӯзи шашумда одамо дар интернет 2650 кас нигоҳ дора поиск қатӣ меёванд табора. раҳмат акай ма раҳмат барам гуфтам ки як чӣ кунам каттам як рӯз рости гап дар телеграмтон як рӯз навистанӣ будам камтар ҳисоби кори худам оз дар шаҳри санкт петербург мақсад ҳам блогерӣ кардам ҳам хай питса мисол питса мепазем гуфтам ки чанд қашид видеота тамошо мекунам худам хай мухлисам ҳам мисол чизам гуфтам ки ҳамин чизоро мебинам хай ҳар рӯз ҳамин гап ҳамин аксарияти блогерора куака аксарияти блогерора рости гап ман ҳоз дар ҳамин чӣ дидестам ҳоз дина шав тоҷикистон мисол блогерое ки дар тоҷикистоншам ҳаста дина шав дидам як хелеш ба ҳофиз часпидай як хелеш дар мисол чиз часпида ҳамин разбор да ҳамаи ҳамин блогера толка фақат разбор мегӯям эх худо чӣ гап шуда боша ин блогерро ман худ чанд қаша ай дасти ҳамин чиро фақат метавонам тамошо мекунам худам ҳеҷ напартофтестам ӯ рӯз як филми худам мисол сарнавишти талх ман камтар як серияча кардам партофтумша дидам ки 1000 просмотр гирифт ман гуфтам значит ягон ҷо намеравам намешуда барои дигар напартофтам як гап мегӯм барои чӣ хотири хеле ҳамин хеле мебинӣ ку мегӯ ҳама шиша мераса як гапе нигоҳ карка ба номи худо ма тема дорум ма то што камёра ма бе ёро 5 моҳ пешакӣ огоҳӣ кардагӣ будам кунотона биҷихем ҳамун одамое ки хеле кор мерасанд тема нест мавзӯъ нест ака ки чӣ кор бояд кунанд мефаҳмӣ мавзӯъ нест намедонанд чӣ кор кунанд надорам ана ма ки надошта бошам ака бигзора ютубум хора мегум намепартом мисол намекун кор надорум ба ягонташ кор надорам тамошо мекунам на иша мисол ҳози мардуми аксарияти мардума ма дидестам ку ака ҳози медро ки соли як каси дигара видеоша тамошо накарда ӯ видеоро сараввалш тамошо мекунад анаму одами дигарро уже ҳақорат кардан ҳо ту хуб гуфтӣ ту хеле гуфтӣ ту хеле гуфтӣ то что дигар одаме ки дар бораи ишки бировард ана уша бо прав мебурованд ки ҳо ту прав гап задӣ бале ана ишда ма ҳайрон шида кадом видеое медрои ки анаму одаме ки гап задеста ҳамуро мегӯянд ки ту прав гап задисти ту прави ту хеле ана ӯ одаме ки мисол чия ӯро ҳоли ҳақорат мекунанд ҳақорат вақте ки видеои ӯра ки дидам ӯра тамошо о не ки ту гап задӣ ту прави ту мошоаллоҳ ту ҳамаша 100% гап задисти ана ӯро гашта гӯ ҳақорат мекунанд ин намуди баҳсҳои пучае барое ки ишиша мисол баҳсҳое ки мегзарад дигар хеле ҳози қатӣ мо рафтестаем ба факт далел доштагӣ уже айбайн мебурояд дигар хел мебурояд фаҳмидӣ видилият мешавад бовар ка ма худам
намефурам ягон касама видео кунам ягон парво ягон таш надорум ма дар амиҷа мисол ман ҳамаша ма касе ки чӣ мекунад кардан гирифт просто ма видеора мисол ман тамошои комментари ҳамаро мехонам ака ай ҳамаро мехонам просто мебинем ки мардуме ки дастгирӣ мекунанд ака ҳозир хитар ки мисол дастгирӣ кардесиян ҳоли видеои ҳамуд одам бада будрока ка ӯ ай номи аллоҳ гап мезанад бо ӯра дастгирӣ мекунанд бо ӯра мемонанд мисол дигар тарафа бо мисол ҳақорат чӣ мекунанд дашно мекунанд ман ҳамамиш дар ман кам тараф чӣ мешавам ки мегӯ мардума би ки исна аллоҳ мемона меша аус бо сар мешавад гап нест. Короче, як чӣ брат бародар вай ки метавонем номи каналта бугӯ имконият метим таву дигарро добавит мекунем агар зид набошӣ. аллоҳ нигаҳбонад ака барорико Номи каналта метавонӣ реклама кунӣ бугӯ. сарнави мунтазам тиҷи ака Мунтазам тиҷи бародаро дастгирӣ кунад. мунтазам аллоҳ нигаҳбонад акаи ман барорико барори кор шумодам. Так. Кани лангули охи лангули кани? Через кадом аккаунта аккаунти худаш қади биёра ман добавит мекунам. салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Салом брат, хубин самоати хуба? Шукронаи Аллоҳ, шумо хуб тинҷ? Маиша кор боро соз. Шукри Худо брат, шукронаи Аллоҳ. Ма инҷа дурам омадем дорем видео хита тамошо мекунем ака. Ам клипора ажда дорӣ. Гап нест. Мешава иншоллоҳ. Клипои рамзияро ҳамун серия қати бурор. Иншоллоҳ. Ӯ ба ҳамун то ё ки ислома мерава мехона видео мекуна, ё ин ки аз ислом дигар гап намезана, ё ин ки агар ягон тарафша накуна вай то дафт нашава ман ӯ кормо бас намекунам. Ё ин ки мебурояд покиза қоил мешава ки ман ҳамин хеле кора кардам дар ҳаққи ҳамин одам. Дигар роҳ надорам, вай ман наместам. Ама ака шабоз ҳаме гуфти я текстиш менависондак. Ягон ба мегуфти хизмантар. Дар кор боша галасават ки ман худам ре дисш мезанам. Кунамша ман дар худам дис бизанам. Репера баре бизанам. Галасават кунем. Амура я текст бинависем я боига я клипи дигаш ку. Бинавис галасават кунем ки за то что ки ман амура дис қати бизанам. Ам одаме ки бовши репера дис қати бизанам. Ман гуфтаги будам ку любой забон қати-қатитон гап мезанам, ина биё ба ин тарафҳош зада мешавад, ба дис мезанам ша ба реп. Ба худам клипоша тамошо ки кайф кардем. Вақти кор дама тамошо мекунем бо меброя ба фикр. мо ки роҳат мекунем. Клипои нав 18 дорем серия қати. Чё, короче, беист ҳамаҳо батл даъват кун. Охи навози ҳамин гапе ки ман даъват кардасам броя гап қати батл меша, лекин абромадаиса биё дис мезанам ша. Всё. Ҳамаҳо короче. Всё. Не, шумо батлиш назанед. Просто текст бинависем вай худаш бихона, дани худаш зурайда. Ам клипша тамошо кунем, кайф кардем. Вай ки ам қанолиш мекунам ки. Не, ман худам мехонам, қати нолишош яҷоя мекунам ша. Короче, всё. Ду кас не, се кас не. Дига короче ҳамаҳо, ду кас дига не. Всё, короче. Биё, всё. Короче, бародари интихоби хитонаи дастгирӣ ман медонам ки ман фикри мнени тамошобинам мисол қадр мекунам. Так что меброрум ман. Клипи қати нолишои худаш. Издат мекунем. Инҷа мо ҳамҷа бей корем издат мекунем. Серия қат тамошо мекунем. Бародаро лайка бизанед, подписатся кунед. Издат мекунем. Хоб, гап нест бародари азиз. Май панот ба худо. Хоб раҷон. Так что ина бародарам меган кепка убола, ина кепка мондаги хез идея нав дод. Короче, всё. Ман хондам бародаро, мнениятон гирифтам. Так. Всё. Қабулай бародаро, уже дидестам ки чанд касҳо гуфт. Всё, короче меброя. Насиб боша, агар зинда бошем, насибам боша меброя, ман пуштӣ мешам.
من نمیدونم، من خواندگی نیستم چی میشه کارش. اکسپریمنت. نه من باور دارم در این مسئله همیشه میشه. کی میگه که کابل روز یعنی اکای شعباز در وای بود افیر ده بود گفت که مرا خسته گپ میزنن که حج رفته چی کپکا دختری گفته برای هم میگم کپکا اوبول نیست درست شاگردای رمزی هم میبرن خیلی فتوا میتن بخشون کانی رمزیه و کانی لانگولی و کانی اوخی کانی و ته بیا یک کس دیگر را باید میکنیم از دیجا از یه همینت بیستین از یه همینت بیستیش مو так чё мегӯяд зихшиди чӣ не охи бидуроям бардорин аммо дар суҳбат откритием дар суҳбат озодем бидуроям гап мезанем қатшо ман чӣ бигум дигар не нашоти эдибек гапе ки гуфта буд бояд коршав кунад барое ки мо аз 3000 гузаштем ку бояд 2000 буд дар эфириш қатъи эфири вай кардагӣ 3000 мо гузаштем рубежи 3000 гузаштем боидаги ҳисоба кида визу футем як бор бинависен кида визу футем чӣ хеле бурон боло гап занем ҳози да ҳамҷа ссилка мондагӣ будам ку ҳози ба як бор дига мемонам короче ман хостам рустама добавить кунам не ки навардошти инстаграмаш кор накардист рамзия охир рамзияву лангули ами эфир любой вақт бидуроянд лекин надаромадистианда бародаро қадама дорем даниёша қадами қурбонов салому алейкум. ваалейкум ассалом бародар Чӣ хеле брат? Коро хуб, саломатиё соз омад тинч? шукри худоя шумо пурсем ин свет надори шамъам неста брат Не, светома мурдагие. бача Ана и мардако набиромаден ягон ташқатитон гап зананд. чихе ки деси набиромадесиам брат чо кунем Ҳами як чира гуфтум пурсамад худо дар байни ҳами бачаҳо ку як гап зан чӣ фикр дорӣ дар ҳамин масъала? бугӯ Ҳамин дар масъалае ки хама мекушуме гуфт ку ҳамин масъала қатъи мисол худат насколько фикр мекунӣ ки ҳамин чиз тари душӣ буд? ягон хиядушӣ набуд як бозӣ буд як играи занона буд Ҳамин хелая? конечно як игра буд як бозӣ буд хеле як арӯсоворӣ просто дар назди халқ нишон додан баъд ҳамун мардака ҳамун мусафиди бечора талха каф кардан сини ҳамун гуфт ки вай мекунам ку махма мекушум ту наме чӣ мешавӣ сусу мешавам одама давид кардан аз любой ҳолат аз любой тараф давид кардан як бозӣ буди ҳоли чӣ шуда бошад? Дарак надорӣ? Гирифтан нагирифтан? ясикум так нашоти гирифтан ҳамун як видео шуда ки дина ки гуфта ку идибек гуфт ки як дадастшай короче бояд биташа дига намедонам гуфт оташ нагирифтесай дига ҳам қадима дига слетам накардам як қория як қори ӯ агар дар хотират боша як чанд рӯз пеш дар масъалае ки ӯ гуфтанд ки мо сума мебарем дар сағирахона метиҳем баъду биромад видео кард
دیدگی بودی؟ اوه همون با فکرم که میخواه اوزی قطید ببرویا کی همون خوریه که همون عطفه چون داده بود کو در مسئله گفت نتین یگون کس برنده دستی و تای کلیه بتی خب کانی تا کجا میدونی که میخواد بره نه ما میدونم برات ما اوز میبروم примерно یگون 7-10 минут پس میبرویا مودا все مرحمت بره ماله برات اوز ما بومینویسم خب бобои қанда кӣ медонад? Ман бобои қанд қади дар связ нестам бародаро. бобои қанд ин ҳози ман ссилкара мемонам. Ман ссилкара мемонам, карочи метавонед чӣ кунед. Короче, я минут бинависем бародаро, як кас дар связай. Некатопа кӣ мешнаса? Некатопа кӣ мешнаса дасту навардоре? Всё. ҳозир ман савол додам ки некатопа кӣ мешнаса, тамошобинот пок зада ҳамин ҷай. Бубуро. Изон накаш. ҳозир ман савол додам ки некатопа кӣ мешнаса, пок зада мухлисо дар ҳамин эфирам. Бубуро, метавонӣ изон накаш бубуро. Так, ссылкара. Ссылка бародарои азизи мо. Так, ссылкаи Усмон. Бародаро нигоҳ кунед, ман инҷа мемонам. Ба номи худо ман ягон кас да ягон чӣ надорам. Нами любой кас будуро як қади чақчақ мекунем. Бача ман ягон ҷом кам мешавад қати як кас гап занам. Не, конечно ку. Ҳозир ҳаст чӣ кунам. Мо ҳама вақт дар суҳбат тайёрем. Ин аст ссылка рӯй кардам. Так, кӣ будӣ? Ва алайкум ассалом. Бародар часпидагии Азҳар ворид шуд як бор дигар. Одами нав дар омадагӣ часпидани Азҳар ворид шуд. Ва алайкум ассалом. Назаритдин ҷадако. Шукрона Аллоҳ, шукрона Аллоҳ. видеои ту ганди бисёр тамошо мекунам ки бале чунам 3 соли падарият видеои ту тамошо мекунам. Миннатдорем бародар, миннатдор. Саломат бошед. Рэп дӯ худо хай каме барода ако. Ма ҳозир пайш мешавем барое ки ма гуфтем гапа уже ҳама гуфтак. Хоб ака гапи ёро дар замин намемонем гап бародаро барое ки мо барои тамошобин кор мекунем. Так что меброям. Насиб бошад. 2 3 баъд 4 баъдо. Хай дай бурак ман ягон бор хондагӣ нестам бразҷон. Ман ягон бор хондагӣ нестам. Ира дар работат кардан накора дидан накора. Ман ягон бор хондагӣ нестам. Не ки ман сагра ҳастам ки ягон кора ман типа нагуфтам ки намешава ё ки наметавонам. ҳамеша меша худо хоҳад. ҳамаш меша иншоалло. Бале. Хоб бародар, ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ бугӯ. Агар гуфтанӣ набошӣ иҷа одамон нависонда истанд, агар кас бар кунем.
نه تمام گم نیست که از اون هم پر تفصیل دعوا میکنن. саломат бош бораҷон, саломат бош. хоб гу бидуроя кира гуфтанд? Ки буд ҳозир як секунд. ҳамун аккаунтиш ки медуроя ку чия номи аккаунтиш бурад? барои ки ҷо одамо добавид кардисам мақсад бибинем. ҳозир як кас Бахтиёр Тиҷӣ. Ҳамин боша? Кани бади кохӣ. علیکم برادر خواندم وعلیکم السلام برادر. جوانان محترم نوسعکوی قند بابا همه درباره بابا گپ زدی گفتم بیا قطعی دیگه هم صحبت شم کم کم همین یوتیوب دا تریم دا مایده خیلی چلی قدر همه گردی؟ همین بابای قند استاد چه موخی بگیم خطا نمیکنیم استادی بابای قند؟ بله серьезно? конечно ای بچه. در کدام جهت استادی کردگی؟ استاد درباره یوتیوبش کمی ساحه یوتیوبش ده یعنی که ادمنستراتوری کانال شما کانالش شما پیش میبری؟ بله خب فهمو کو چی گفتنی باشه برادر گوش میکنیم. چی گفتنیم گفتم به قطعی چرت هم صحبت شیم تمام دیگه چی یگان خپم نیستیم که نه دایی برش نه مقصد گپ که صحبت مثلا یگان گفتنی یگان چی داشته باشی گوش میکنیم ده. طوری راستی دیگه خطا دیدم گپام هم یادم برآمد چی با بزی ببادم؟ نه چوا اگه آدم زمینیت این چلاوه گفتی و گپا سلامت باشه برادر عزیز. نمخی اگه دود نبراید یک نفس بکش که یک روز شود. انشالله همش خوب است بابای خنده ای کدام جهتش وای میکنی شما مقصد ایمینه کاری یوتیوب شه ایمینه ایجاد تکنیکیست که یا که ایجاد سناریو و گپشو تماشو حساب سناریو گپش و خودش ایده شخصی خودش ایورش که مجبور نمیکنه فقط همون کانالش توری کردن و نسترویک و همون بگیم یگان جای نیتوش باشه میبوریم و انا نیتوک نمیگیم تکنیکیست از طرف تکنیکی بله فهمم نمیخوام مثلا کارو برشه کم کم برام گفتم کوی تری مایده مثلا خیلی گفتیم ما گفتم که چیلی قدی کن مایده خوبه برادر بهتره کم شوخی میکنیم مقصد بدیل نگیریم نه چرا باگوش بگیره نکرد دیل چی کن بخیر انشالله گفتم یک کانال بابا قطعی بیام با گفتم کانالی خودم قطعی بیام بابا کجا دای بابا باشه بگو بدروی کو یک بابا اکر نمیشه وای وحدت دای چیه یخی سیازوش بیزیبتر های روزانه که سوزه شب اوکی بیزی بای وای سیازوش خوب گم نیست خیلی باردار جای کس دیگه بو درخواست داده ایسته بدهیم اگر زید نباشی مقصد خدا خلاص نگهبانی ما و شما زنده باشیم نمازم بالا так بگو بدروی باردار بله ها همیشه که روی کنشه بدروی یک одам ҳозир хостаи ворид шава бародаро дар бораи ҳамин темаи колия дахлдор аст мехостае дар ин бора гап занамро дабавид мекунем ҳозир як одам дига аз байни тамошобино дархост додаиста дабавид мекунем то ин одам омаданам усмон Ассалому алейкум акайма. алейкум ассалом усмон нест бародаро дар ҷо Саломатиё хуба ака? шукрона аъло бародар шумо хуб тинч Алҳамдулилло ака. Ба ҳамин нисбати ҳамун сумҷамъкунум мақсад мо бахил ҳам нестем, душман ҳам нестем. Ҳамун сума стройка ҷамъ шидагем, мо разнарабо чӣ кор кардем, ёрдам адушӣ кардем. Во мегӯянд комиш гап занай бихезам биянай пеш гап занем.
сум дар дасти ва мо сум надорем ки пеши ва брем гап занем. Мо гап зан ҳам нестем. Мо аз барои Аллоҳ ёрдам кардем сума отаи колияра барам битам. ма Гуфтаи ҳамун бар нигоҳ кун, не нигоҳ кун. Ма гуфтаи дар ҳамун ин бародар калай кулиси чекш қатикиш тоби мо бинем. ма ин ҳамҷода ма шуморо хеле ваъда метиҳам ки ма организоват мекунам ки тамоми онам одамо касе ки имкон дора агар рафта наметавонанд тариқи эфир нам хеле эфир мекушам ҳамаро ҷамъ кунем хеле банавбат бибуроя бигӯям ман роӣ кардам 2 сутка нам хеле мешинем ҳама бибуроя ҳама бигӯен мо пула барои колия роӣ кардагем нихуяси бе ягон ҷо не бояд даст колия баробар аст. Ака амин як гапе ки одамизод ақл дора ҳамо миллион доранд мегӯянд мо худмон миллион кор кестем айними миллионшон барна сағирахона да хайр кунанд. Чӣ на ва мардак нестанд мо халқи камбағал мардакем агар сум сағирахона рафт ира бидонед ки сум аз значит хурдан. Правильно. Гуфтаи ҳамо ака ки ва сум надоштанд ки хеле кор кунанд. Надоштан просто бировардан ҳамиқа вақт видео кардан ҳеч мардум аи тараф кардан рафтан сум кофтан надоштан. 100%. Ин се пачка 5000 бобои лангари гирифта ина ки мо акай лангари адуси ҳурмат мекунем ба у се пачка минадор накунам мардума 4 миллион 670 000. 4 миллион 670 000. Хоб ма ин видео тоҳоҷ мегирам бо мемонам. Гуфтаи наи акай ки поён дай намо данами як опжитем гуфтаи наи акай ки поён дай мега пилусе ки бо мо да душанбе сити гузарондагием. Конечно, ӯ ҳамаш оли видеошон ҳастан ма як ёр анализ мекунам видеошон. Гап нест акаҷон мо ҳамира гуфтем ҳамин номи ғарибо бигем ки сум мақсад ай ғарибо ҷамъ шидаги ҳамаш бирава бирасад адисти отай колия. Ин ҳамин ҷайдам ҷоз ма эфир бародар у бародар воля данестай ку ё шер шидагиян. Оли иншолло мо меброя иншолло мо довгем да ақш. Меброя куран али позна меброя ку ин ҷама бардор 3660 кас тамошо дора сӯка тегам дар ин ҷа мондагай бидуроин ам хаждат кинен агар ам хостем ма бахудо эфир мекунам махсус барои ами кор банавбат бидуроин кор дарс дора кунам хели бидуроин 5 секунд буген ма рои кардагим сума битан ҳаматон ҳам мемонам хел бибуроин гуфтам бигирем ами гапи ма ба фикрам айтани ҳама ай бародар. Конечно ира чи вор шат кардан наметонанд о суми о нест аёташ он нест как нада во доран меган мо миллион дорем хай миллион дорен намебарен қасағирахоно да хайр кинем. Конечно гап нест бародар коми бародаро бисёр усмон нависондаи усмон доб кине усмон да ки ҷое ки ма доб кунам агар ки дар таи комментария бошад биге ма доб мекунам. Гап нест ака алло нигаҳбони дакай ма дар панои худо панот ба Алло бародар. Хоб так бародаро ҳози комментария пайдар ҳам фақат рафтеста ки усмона доб кинен лекин савол дар ҷае ки кани усмон як бор нависен ҳо рост маро доб кунен усмон бача кани усмон номи аккаунтча бугӯ Абубакр Шарипов заявка додагӣ. ва алайкум ассалом. Сози Тенҷи ака. Шукрона Аллоҳ, шумо хуб? Ман як савол дорам дар худат ака. Дар худат савол дорам ина ки Идибек бифаҳмаша мехоҳам. Ака Идибек Бохтарӣ. ки саволаш ба ман намешавад, ба вай мешавад. Бугӯ. Мақсад ҳавай хича гуфт ки одами правилниям, одами справедливиям, и хелему хелем. Дар прямой эфир биромад чӣ кардак? Аммо видеош дар биромад очаи Рустами кала ҳақорат кард. Модарша, занша, чӣ хел вай одами ватандӯстае ки модари вай модари мо намеша. Гуфтам миги бародарҷон, чизе ки хостаисти гуфтам миги? Ҳамин хеле да ҳамин хеле одамон дар мақсад нисбати ҳамин хеле одамон.
نسبت همه خود آدما همه خیلی آدما خود چی گفتن این مقصد همه правильно همه که نه Не, من неправильно. И неправильно. تماشابین وای آدم وطن دوست ریش ماندگی بریش همه خه الله الحمدلله گفته است И неправильно. همه را بفهمم مقصد برو من میگه در دهن مادر وای فلان کنم И неправильно. Ягон ҷо гапш нест. И неправильно. این با فکر هم در یاس نه که نه وطن دوست نه چی Ҳака ӯ тарафша худаш медонаву дигараш, но то, что ки нашоти ҳамаи савол додӣ ки правильно, неправильно, и неправильно. باقی در پناه الله باشه کار رحمت کلام Хуб, شکر бародарҷон. نعمت کنم Панот ба Аллоҳ. نه. Навеки ди бег намеки. Бародаро, биё ман ихе мекунам. Ма просто эфири ма кушодаи мақсад касе ки агар желание дошта бошад, шумо просто ҳамин эфира поделитсашон кунем. Будурай мисол ман наметавонам ки мисол ӯ одамода бихезам бугум ки ма эфир дорам, шумо биёин эфири ман мисол гап занед. Правильно? Бубуроен вақт агар хостан желание дошта бошанд гап задан, ман қабул мекунам. Рад намекунам. Биён заявка битиҳам, ман қабулшон мекунам. Ман рад намекунам. Агар ки чон бихоҳам ба шарти. Камон, номрота, но инами комментария закреплённый ки мондагия, ҳами комментария ссылкаи телеграми мае. Телеграм канал ҳамаҷо будуроен, дар телеграм канал бу ссылкаи лични страницаи ман мондагия барои суҳбат кардан. Эдибек гуфт 2000 намешава эфир. Эфир 3700 каса 3800 ам шидагӣ буд. Охи як гапе ки ман просто ҳамҷои чӣ нагуфтам барои он хотире ки охи дар эфир Эдибек дар эфири мабуд ку. Ҳамун чанд касе ки дар ҳамон ҷо эфирда буд, тамошобини мабуд ку охи. Какая разница? Просто ман чӣ нагуфтам, ман гуфтам хай хоб мекунам. Гуфт не ки даст мевардорам, мегӯм ки одами дар кори буда. Яка хай нигоҳ мекунем. Нигоҳ мекунем даст вардора бигӯ одами дар кори буда Муҳаммад Шарипов. Так, Усмона биёрем. Бародаро, ман ина бо мемонам ссылкара бимонем. Бигӯен кадомеш ки меояд. Марҳамат гап мезанем бародаро, ягон ҷои вайш нест. Ина мондам ссылкара. Мауншер ба пеш. Усмон. Балечкои Усмон дар инҷа бисёр дар тамошобинода ва одамои мехостагиам, лекин бародаро ва бояд заявка тиянохи, чтоб ман добавить кунам. Ман пеш худам наметавонам ку. Ссылкае ки роӣ кардам мисол мешахам меброям. Кани баъди ку охи баъди кани? Ҳам рамзияро падонша хабиданда. Хайна рамзия ва ангули худшон просто бинем. Ва ё эфира 100% тамошо дорам. 100%. Хайрат нестае ку будуроям. Так. Не, запрос дагӣ нест бародар. Запрос дагӣ нест ягон кас.
бой додесай акаҷон сози хуби шикри худо бразон шумо хуб 5000 шава идибек рақс мекунам не якам даст меварзорум гуфт мегум ки одами дар кори будай ҳама кора кана хай тамом ози ду се та ваъда уже шидесай якшта гуфт ки мегум қадид связ буроям агар набуроям хидум видеошон мекунам дуюмшта гуфт агар 2000 зиёд дура ман даст боло мекунам хоб хай брат таваккалш ба худо ки буд таваккалш ба худо и як одаме ки дар ҳамин бораи суми Коля Таҷик гап задагӣ буд бояд медаромад ана ҳамун натонист карочи даромада ҳамро гуфтам таваккалш ба худо ки боша натониста бошад даромада хай таваккалш ба худо дига айдаси мо чӣ меяд так рамзия лангули метарсанд чӣ метарсанд чӣ не метарсанд чӣ вақте ки ту мегӯи метарсанд чӣ типа фикр кардаси ки оё метарсанд 100% гарантияш қатӣ метарсанд гарантияш қатӣ хоб ссилкара мемонам нашоти идибек не нашоти идибек брат ман ссилка эфира скрин кардагем эфир места так что ман роӣ мекунам ша скриншота ваш зад мекунам видеоша ана не намега надидам намега так ссилкаи барои эфир пайваст шидан гуфтем бародаро роӣ кардам ба вақти рамзия чӣ ба вақти рамзия кани куҷо шид як комментария буд пад бирафт ҳамон одами ақорат кат чорш кадӣ ному фамилияву ҷоша хато гуфтагия покза ҳамаша тавру кардем набуромад ака Муҳаммад Шарипов салом алейкум ака маълумо чӣ маълумои мети одамое ки аз ҳемияти падар мадар хӯрам мамура як илоҷ кунем ки як 17 солӣ бишноранд мақомоти Тоҷикистон ака дар за Канада ҳисои хел нестае ки агар ки одам дашном кард 17 сол бишнонадша мақсада бихел нестае лекин аз ҷиҳати памӯжзукою бояд дар ин кор кардаишон ҷавоб гӯянд ва савол фақат дар ин ҷоя дар бораи он мешавад ки чӣ қадар вақт мекашад дер мешавад ё ин ки зуд як бор бугӯ сағираҳои ваҳдат зинда бошед сағираҳои ваҳдат зинда бошед 3840 тамошобин идибек баъди дуро эсем Шарипов ҳамид далери эмомалӣ барои чӣ зиндон шуд далери эмомалӣ ҳамун хадамотҳои официални Тоҷикистон аз сайти МВДра мақсад ҳамун тарафо акчки мисол ман дар дуру нестам ва ҳам вақте ки ин кор шидагӣ буд ман дар Тоҷикистон набудам ин дар ман ягон хел маълумоти ҳайдуру надорам ки чӣ гап шидагия токун идибека дироя накунад бугин ҳақорат так что бародаро ман фикр мекунам ки буроя мешавам хайна хитом бугем бо ягон агар чӣ боша навоз бо ссилкара як бор дига мемонам агар ягон каси шумо желание суҳбат кардан дошта бошед марҳамат
ягон савол боша. баъдик мега ссилка кор намекунад. Ссилка кор мекунад бародаро? Ссилка 100% кор мекунад. ҳозир рӯй мекунам. баъдик мега ссилка кор намекунад. Бисёри баъд менависем бародаро меравад. Як гапа. Ки дар спам ғалат дести брат, на ман ҳуй кардестам. Ам бачае ки нависондести ки баъдик мега ссилка кор намекунад. Ты спам шидести, ман разрешит кардестам та. Барое ки як одно и то ҷро нависондести чанд бор. Кашмонаре нар мемонем. Так, саломат бошӣ. Короче. Биё ба экране бикунам ки экрани майдак зуд намешава камитара. Дидем. Ин як бор дига мепартон бародаро ссилкара. Ин ҳозир барои нами ссилкаи рӯй кардам, просто любой каси як бор барои санҷиш бичахем амро ссилкаи рӯй кардаги маро. Просто ради санҷиш. Биё ман лучше ҳамира ман закрепит мекунам ша. Ин бачак шушид. Худам успеем кардаш. Закрепит, короче. Воз ман ссилкае ки закрепит кардам, ссилкаи барои эфир даромадане. Аввал ссилкаи канал буд. Ссилкаи Telegram канал буд, ҳозир ман ссилкаи эфира мондам. Чӣ фикр кунем қайда эфир? Нами ҳозир нигоҳ кар ҳаминҷа ты хондести, дар боло закреплёни ссилка мондагия. Бижи хамур як бор. Акай Муҳаммад Шарипов нашуд репе ки гуфтиш хуб фикр кун. Чӣ ба фикр накунӣ хуб мешавад. Барои он ки и дар интернет дар канса мемонад. Контентҳои дигаре барои ҳамин. Вай медон дар канса мемонад браҷон. Вай ҳамоам дигар мешавад. Акай Муҳаммад чӣ дог мона намешнист. Хирсанд мештем. Баъзе марҳу бо ҳамира гап мекунанд. Акай Муҳаммад боадабона мешишти, хирсанд мештем. И баадабона бародарҷон ҳамин чӣ хеле ки мардуми тоҷик мешинад дар болои кӯпача, ман дар болои кресла нем хеле мешинам ку. Ман дар болои кресла поҳомо ҷамъ кардагим хештаги. Бубураян дар ҳамин бора гап зананд ки поҳоша хеле мондаи. Бураян гап зананд. Бураян ин ҳамин эфир да бураян ҳамин хеле бигӯянд ки ту хеле штаги. Ҳей мара мефурадам хеле гап зан. Ссилка кор мекунад 100%. Конечно кор мекунад. Назар ангури рамзия. Канонди кӯе бача. Вай аввал бемаза будан. баъдик ссилкаи закреп карда даро. Ҳашим Шарипов бача успеъ накардам. Акай Муҳаммад кулучте. Ман ҳамин кулуч метавонам браҷон, лекин худат шиномонтаж мекунӣ. Чикор мекунӣ кулуча? Стандартни модератор. Ака баъди ка доб кун нависондесем. Бародарои азиз, биё як бор дига мегӯм. Ссилкаи закреплёне ки дидем ку, ҳамида меҷиқан, ман просто принимат мекунам. Ман наметавонам пешаи худам добавить кунам, то вай ссилкаро наҷиқан. Исем ба пеш саломат бошен, бародаро саломат бошен. Ваъдат ба пеш. Ака илтимос баъди ка доб кун. Бача, ҷиба мара нашнавидистем шумо?
Дуромад бадик салом гуфтасе. Кани охи кани. Ака бадик ман қадарша медонам ки одаме ҳасте ки интернета мефаҳма. Ака ҳамун ссилкаи закреплёнро дар ҳаминҷа надид? Рамзияро мо Радноиҷон аям аввал гуфтесем қатил ангулӣ бидуроян ссилкаи закрепид мондагия барои эфир даромадан. Лекин ваё ухелӣ куни даромадан надоранд ки ғайрат кунанд. Некатоб чӣ шид ака? Некатоб гуфт ман метарсам. Эфир. Так, ака дар як канал чанд адсенса доб када мешавад? Намедонам. Масчо. Так, ҳоз як бор дига Некатобро мепурсем. Некатоб мухлисот суроғ доранд. Як бор ба хубӣ гуфтам таина. Ё миёй, ё ки миёй. Ё ки эфира буд мекунем, ҷамъ баҳс мекунем. Муҳаммад 5 сол шид подписчикои беҳтарин контент. Салом аз Хуҷанд. Ва алайкум салом, саломат бошен Радноё. Саломат бошем, мо миннатдорем. Якҷаҳон ташаккур. Акай Муҳаммад Телеграм дуруст срочно як чизи важное барои Рамзия. Акай Муҳаммад Телеграм дуруст срочно копия кардан нестан даги. Кстати, бародари як чизи ҳастама муҳим. Дар любой социални сетҳои ма менависем, дар Телеграм, дар Инстаграм, киҷое ки набоша, илтимос. Ҳамон вақте ки менависем, ма чат нодуромада метавонам хонда ки чӣ гапе. Просто илтимос, просто нанависем ки салом бародар, як савол ки мумкине гуфтам хе нанависем. Барои чӣ хотир ки уже мумкина, яъне ки саволтонро ма уже ҷавоб дагем. Агар мумкина ин буд, шумо сайтҳои маро намеёфтед. Мақсад ма беғаза буд дига сайтҳои личниам дорам ки шуморо надорем. Даужана шумо наметавонед да ма бинависед ки саволти мумкине. Барои сайтҳое ки публична, Инстаграм, мисол Телеграм, просто бидуро бинавис чизи гуфтанӣ. Мисол ман мебинам, уже мехонам, ҷавоб метавам. Вақте ки шумо мегӯед як саволти мумкине, бо ман бояд бидурам бигӯм ки ҳо, баъд бояд чӣ дига, бояд чӣ дига, фикр кунем ки одновременно 15-20 ҳазор одаме. Ман шӯхӣ намекунам бародари Телеграмда. То что 15-20 ҳазор одамай навози ман шуморо чати Телеграма нишон метавам. Мебинӣ? Каниша Телеграм. Пад часпид. Мебинӣ? Диди Телеграма? 12900. И шӯхӣ нест, и реалния. Анака фикр кунем ки ҳаминҷа барои чи хеле мисол нависем дига ки саволтим тамом дига узша нестаем. Сразу бинависем бародар, тез ҷавоб мегирем. Баъд дига қабул кун. Бародаро запрос додагӣ нестанд. Нест запрос. Нету. Баъд дига док кун. Радноиҷоно, нест запрос додагӣ нестай. Лангуэжа видеока. Даврон нестай, ё ки связ часпидаги, ё ки чи да ман наомадестай заявкаита. Заявка вообще нестай да ман. Баъд дига навистест ки бояд қабул кунна, аждани мега. Интересно. Вахто да ман нестай бародаро. Ягон кас ноз як одам дига нависонда. Может да чанд кас як ҷоя боша. Як бор отключат кан айсар заявка те бугу.
Мумкин ки одновременно чанд кас додагӣ бошад заявка? Шарипов зинда бошед, додар фақат ба пеш саломат бошед, гап нест бардоро. Шарипов салом, масчо қабул кун. Бародаро, ман намедонам барои чӣ хотир ба номи Аллоҳ нест заявка да ман набаромадааст, ки што ма биҷахам принят кунам.